اختری کولا بی دلم مبارا دارم دارم حمله دارم دارم اما Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои ман. Ин лавҳаи ман махсусан барои шумо тайёр карда шудааст. Подписчикои азизи мо, эшонро бо номи Сакина аз ман суол кард, ки чӣ тавр мо плейлистои шуморо то ба охир просмотр кунем. Ба ҳамин хотир ман ин ролика ташкил додам барои шумо подписчикои беҳтаринам. Пеш аз ҳама ба шумо подписчикои бовафои худ саломатӣ, фараҳмандӣ, хушбахтӣ, тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам аз худованди мутаол. Барои ман 1,1 млн. подписчик дар кор нест. Барои ман бошад 200-300 нафар мисли шумоён, ки маро дар ҳар лаҳза дастгирӣ мекунед, мара мефаҳмед ва ҳар як навори мара интизор мешед, тамошо мекунед. Дар сообществои ман, ки ман инҷа қиссаҳоро мемонам, номаҳои шуморо мемонам. Ана инҷа бахши номаҳо дорем, бахши қиссаҳо аз эҷодиётам шумо мехонед. Ман бисёр хурсанд мешавам. Подписчикои азизи ман, имрӯз шуморо қиссаҳои нав ба нав дар сообществои ман интизор аст. Бори дигар ба шумоён ташаккур. Саломат бошед, бо мо бошед. ҳамеша ман шуморо эҳтиром мекунам. Инаи гило барои шумо. дӯстои азиз, агар саволтонро ҷавоб метавон, подписчикои азизу беҳтарини ман, нигоҳ кунед. Вақте ки шумо сайти ман медроед, вақте ки медароед, наиҷа наворо мебароя, нигоҳ кунед хушрӯ. Вақте ки навороро нигоҳ карда меояд загрузки мебарояд, баъд все плейлист. Плейлист чи аст? Як папка чандта видеоро дар бар. И плейлистои ман шумо ё иҷа все плейлиста зер мекунед. Нигоҳ кунед. Вақте все плейлиста зер кардӣ, мада мебарояд таҷикская кухня 60 видео дорум, зиндагӣ дар Олмон 22 видео дорум, школа для блогеров. Барои ютуб, касое ки ютуб мехоҳанд канал кушоянд, блогер шаванд, школа для блогеров 92 видео. Ана иҷа одами гумшударо мекаванд як видео. Нигоҳ кунед. Иҷа видеоҳоа ана ки шумо масалан мехоҳед ки барои ма масалан як зарра дарё шава, меган просмотр кунед, чӣ кор кунед. ҳозир ман нишон медиҳам. таҷикскии кухняи маро зер мекунед. И плейлистои ма қаторак мебарояд. шумо якташа масалан зер мекунед, тамошо мекунед. Пас аз ин дигар канал намеша. шумо аллакай медонед ҳамаи плейлистои ма қаторак мешавад. фақат чизои ма мебарояд аз шумо. шумо ба ҳозир плейлистои маро тамошо мекунед. плейлист ҳами роликҳои канала, ё ки аз инҷо мебинед. мисол канали ма медроед, ҳозир нишон медиҳам. ин канали ма нигоҳ мекунед, главни видео плейлист. плейлиста зер мекунед бозам подписчико ва папкаи плейлистои ма ина қаторак биромад. шумо як лав плейлистои маро монда тамошо мекунед. яна иҷа сар мекунед. школа для блогеров, таҷикскии кухни, прямой эфирое ки ман қадди шумо гузарондам 53 буда. шумо метавонед ҳамаша тамошо кунед. зиндагии мо дар Олмон, ҳаёти муҳоҷир, монетизатсия, беҳтарин суруду 25 видео дорум. мама дар бораи модар, шаҳлои наҷмиддин ҷамду видео дорум. таронаома хондагиам. дӯстои азиз, бисёр ҳам хоҳишмандам. нафароеро ки мухлис ҳастед, подписчикои беҳтарини ман, мисол таҷмама ё ки дигару дигар, ҳамин хе дастгиришон кунед. ай ҳамаи шумо хоҳиш бо мо бошед. подписчикои азиз, бори дигар шумода ташаккур. саломат бошед, хонаобод бошед. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. худо нигаҳбонтон. шумо ҳастем, мо ҳастем. дӯстони азиз, инак бозам блоги мо идома дорад. як подписчики мо Барномобоева лӯлаи немисӣ, яъне лӯларо ки мисли сех кабоб тайёр мекунанд, аз фарш барои мо фиристодааст. мо ба шумо пешкаш мекунем, тамошо кунед. ин намуди лӯларо мо олмонӣ ҳам гӯем мешавад. барои тайёр кардани ин лӯлаи сех, яъне мисли шашлик тайёр карда, чӣ лозим аст? қимаи гӯшт, болгарӣ, пиёз. болгарӣ пиёза дар блендер меандозем. хоҳе ба даст майда ҳак мекунем. блендер дам хубай ва осонай. одамои гӯдакдор мисли барнову дигар духтараку ки гӯдакҳои майда доранд, дар блендер пиёз, болгарӣ, мисол кабутӣ чизе доред, ҳамаша мегзаронед. ана мехе
ё картошка мегирем. Ана нигоҳ кунед. Бо қимаи гӯшт мо ина алдараш мекунем. Ҳатман намак, мурч, зира, бо ягон спеси дига дошта боше бисёр хуб мешавад. ҳозир дар ин ҷо мо мехта мекунем намаку мурчу зираву дигара. Чӣ хеле ки дили шумо мувофиқат мекунад ва ҳамаашро алдараш мекобем. дӯстони азиз, ин мисли шашлика, ине ки аз шашлик фарқият дорад. Ана нигоҳ кунед, мо тайёр кардем. Анам хеле чӯбҳо мефурӯшанд дар Олмон 1 евро. Анам хеле мекунем фарша мисли шашлик. нигоҳ кунед, вале шашлик нест. Акнун дар духовка мепазем. Дидед бисёрам бамаза шуд ва маззаш ба сухан гуфта намешавад. Ташаккур бар ноҷони азиз. дӯстони азиз, блоги мо имрӯз хеле хурд буд, тамом шуд. Ба ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳам. Бо мо бошед. Лайка фаромӯш накунед.